фурӯши маҳсулоти тамоку дар назди муассисаҳои таълимӣ, фарҳангиву динӣ ва меҳмонхонаҳо манъ шуд. ҳамакнун сигоркашҳо наметавонанд дар наздикии то 100 метр ба ин муассисаҳо сигор фурӯшанд ё дуд диҳанд. сокинон ҳамзамон наметавонанд дар чунин ҷойҳои ҷамъиятӣ аз кальён ва ё нос ҳам истифода кунанд. тарҳи нави қонун дар бораи маҳдуд кардани истеъмол ва истифодаи тамоку дар Тоҷикистон ки ахиран аз сӯи парлумони кишвар қабул карда шуд, аз ин ба баъд дар борпечҳои сигор ё тамоку бояд на кам дар аз 70% навиштаҷотҳо ҳатман аз зарари тамоку бозгӯ шавад. дар баробари фурӯш ба то 18-солаҳо ва ҳамчунин ба шакли дона фурӯхтан, фурӯшандаҳои сигор метавонанд назди қонун ҷавоб гӯянд. бар асоси тарҳи нави қонун ки баъд аз имзои президент мавриди амал қарор мегирад, ҳамчунин навиштаҷоти таблиғотӣ дар борпечи он ки тамъи тамокуро ба меваҳо шабоҳат медиҳад ва ё ибораҳои дигари таблиғотӣ дорад манъ аст. ҳамчунин бори нахуст дар қонун танзими истеъмолу фурӯши нос ва қалён ки аз дигар маҳсулоти тамокуӣ ба шумор мераванд ворид карда шуд. дар мазмуни борпечи истеъмолӣ таъссуротҳои баргурӯҳ ба вуҷуд оваранда ба монанди калимаҳои бороҳӣ дорои миқдори ками хатор, сабук, хеле сабук, кам таъсир, экстра, ултра ва дар бораи шароити маҳсулоти тамоку ва маҳсулоти хӯрокворӣ бевосита ё бавосита дар хусуси он ки гӯё маҳсулоти тамоку таъми маҳсулоти хӯроквориро дорад, инчунин калимаҳои бороҳое ки бевосита ё бавосита маҳсулоти тамокуро ба маҳсулоти хӯрокворӣ, доруворӣ ё растаниҳои доруӣ шабоҳат медиҳанд манъ карда шудааст. тавре мушоҳида мешавад то ҳанӯз дар кишвар ҷойҳои махсус барои фурӯшу истифодаи маҳсулоти тамоку пурра фароҳам нашудааст. ҳоло сокинон дар дилхоҳ ҷойи сигор мекашанд ва дуди онро садҳо нафар нафас мекашад. ҳатто мушоҳидаҳои мо нишон дод ки то ҳол дар назди муассисаҳои таълимии кишвар ҳам фурӯши тамоку ошкоро ба роҳ монда шудааст. аксар сокинон аз ин тарҳи қонун пуштибонӣ мекунанд ва мегӯянд тарки сигор кардан метавонад ҳам саломатии онҳоро ҳифз кунад ва ҳам ба фоидаи ҷайби онҳо бошад. аммо онҳое ки тарки одат барояшон мушкил аст, аз он нигаронӣ мекунанд ки то ҳанӯз шароите барои сигоркашӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳанӯз як мушкили асосӣ боқӣ мондааст. баҳс мекунем. хай мегӯянд дар телевизору дар бораи тамокукашӣ зарар дора, касали рак мекунад. дар як лаҳза чанд нафар аз тамоку фавт мешавад. тибқи омори созмони ҷаҳонии беҳдошт, ҳар рӯз то 1 миллиард мардон ва 250 000 занон сигор мекашанд. ҳамасола беш аз 5 миллион одамон аз зарари тамоку мефавтанд. ҳоло кишвари Тоҷикистон дар минтақа аз лиҳози истеъмоли тамоку дар ҷойи сеюм қарор дорад. бар асоси омори расмӣ феълан дар кишвар беш аз 500 000 нафар тамоку мекашанд ки 78% онҳо мардон, 10% зан ва 12% дигарон ноболиғон ташкил медиҳанд. бархе аз сокинон мегӯянд ҳоло истифодаи фаровони нос ҳам миёни мардон зиёд аст ки ба гуфтаи табибон зарари он бештар аз зиёни сигор дониста мешавад. нигароние ки худи мақомотро ҳам водор кардааст то дар тарҳи нав маҳдудият ба носу калёнро ҳам ворид кунанд. боз аз сигоркашӣ ҳам ифлостар носкашӣ аст ва бисёр маданияти пасти инсонро нишон медиҳад. дар ҷойҳои ҷамъиятӣ нос мекашанд, бо обҳои данашон мерезад ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ тоф мекунанд ки вай гӯем тозагии шаҳрро олуда месозад. умуман ба инкишофи дандонҳо монеъ мешавад ва донҳоро ифлос менамояд. аз даҳони носкаш ҳама вақт бӯи ғализ меояд. ҳамакнун сокинон наметавонанд дигар носу калёнро дар баробари сигор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ истифода кунанд. то ҳол ҳаводорони калён хумори худро аз қаҳвахонаҳои махсуси калёнкашӣ ва ошхонаву тарабхонаҳои умумӣ мешикастанд. бо вуҷуди он ки то ҳанӯз мақомоти кишвар оморе дар мавриди чилимхонаҳо надоранд, аммо ҳаводорони калён мегӯянд дар пойтахт ва атрофи он ҳудуди 250 чилимхона мавҷуд аст. қонуни маҳдудияти тамокукашӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳанӯз соли 2011 ба ҳукми иҷро даромад. дар оғози ҳукми иҷро гирифтани ин қонун аз муҷозоти бархи шаҳрвандон барои нақзи он хабар расида буд. ҷарима барои нақзи ин қонун дар Тоҷикистон аз 105 сомонӣ шурӯъ мешуд. ҳанӯз бар асоси ин тарҳи нав расман ҷаримаи тамокукашҳо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мушаххас нашудааст.